ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Сауду Теҷе, мардами ютуб ва нафарое ки ҳаррӯза моро тамошо мекунед. Имрӯз 7 декабри соли 2025 сол навори мошинои фурӯшии арзон дар канали Сауду ТВ пешкаш мешавад. Тамошо кунед бачаҳо азиз. ба хотири пешрафти канали Сауду Теҷе дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. Баъдан барои қаблии реклама хона дорем, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, чизе ки барои реклама дорем, дар WhatsApp роҳӣ кунед, реклама карда фурӯшта мегузорем бачаҳо азиз. ирӯзанавор маркаи мошино, якчанд намуди мошинои фурӯшӣ ҳастай. Нарх наво аз 9000 сомон сар мешавад то 50-60 сомон. Ҳамин хечибе гарани нархи зур дорад бачаҳо азиз. видеоро бо диққат тамошо кунед, навора шурӯъ мекунем. Ба ҳаматон тамошои бухоравот бачаҳо азиз. дӯстон, телеграм-канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед анҷа. Силкаш дар таги комментария. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда дорену хоҳиши ба ватан равон кардан доред, ба шумо ширкати Акай Хуршедро тавсиятон метем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. برای شما از 100 کیلو زیاد باشه، اگر خودشون با ماشینشون اومده بارتون میگیرن، انشالله پریما تاجیکستان بار برده میشه. به دوشنبه کلوب، فرخور، وحدت، نورک، دنغره، فرغون تپه، مومین آباد، واسه و همدانی و شهریتوز و تیمور ملک، کلخوزآباد، اویالی، خراسان، فخرآباد، قبادیان، گراوتی، جیلیکول و دیگر سمت‌ها میروند. فقط به یگان مانع بدیل پر انشالله از زمین کانال ما Акай Хуршеда муроҷиат бикунем бачаҳо азиз. дӯстон, мегзарем ба аввалин Opel Zafira фурӯшӣ. Opel Zafira ҳастае ки соли бароиш 2003 сол, соли мошин. ин мошин аз учёт бировардагӣ тайёр аст дӯстон азиз. краска тоза, ҳолати нахаду, 2003 выпуск, номеро транзит, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 60000 сомон нарх дорад. гази бензинай, объёмаш 1.6 коробкаш механика, телефон рӯи экрани шумо. дар ҳолати хуб, ҳуҷҷатош нав, мотор, коробка ходовой 100% мега бачаҳо азиз. медонед? мотор, коробка ходовой 100%. газ плюс бензин, пулоборот. хуб, ай пеш омада савдо кунен, беҳуда занг назанен. 60000 сум, бензин плюс газ, объёмаш 1.6. марҳамат дӯстон, одамое ки любители Zafira ҳастен, аз умми канали Сауду Теҷе ҳамроҳи соҳиби мошин чахчах карда бигиренеш. нархи соз, солаш 2003. Zafira бениҳоят мошинои хеле барои такси удобне бачаҳо азиз. мегзарем ба дуюмин Мерседеси фурӯшӣ. Мерседес Benz C-класс ҳастае ки дар ноҳияи Данғара бачаҳо азиз. солаш бошад 2008 сол, соли бароиш. мега ки бензини холӣ, объёмаш 35 коробкаш автоматикай, 85000 сомон нарх дорад. ҳуҷҷато тамом шудагиай. ҳуҷҷатоша дар рафти савдо ба назар мегирен. салон кожа, хуб, краска тоза, ҳолати нахаду, мерседеси солҳои 2008, ҳолати беҳад зур дӯстон азиз. акада сум дар кор савдош мекуна. 85 бо худоха муомила дора, утилизация дора. ҳуҷҷат неки надора, хай ба назар мегирам. масъалаи ҳуҷҷатоша бо ягон сум мефурӯяд бачаҳо азиз. 35 автомат, бензини холӣ, 2008 сол, дар ноҳияи Данғара. аз умми канали Сауду Теҷе ҳамроҳи соҳиби мулк занг зад, чахчахида. WhatsApp шунахирш 59 занг зад муроҷиат кунед бачаҳо азиз. дар видео лайк монед дӯстон, дар канал подписатсия кунед. чизе ки дорен дар WhatsApp роҳӣ кунед. WhatsApp ман дар аввал дар охир мондагиай муроҷиат карда метавонед бачаҳо азиз. дӯстон, мегзарем ба сеюмин Opel Astra-ши фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки солаш бошад 2009 сол, соли бароиш. мошинча дар Душанбе қарор дорад. 50000 сум нархаш, бензини холӣ, объёмаш 1.8, коробкаш механика, қаду қоматаш бинед чӣ хушру фасон мордои навхатиай. ҳолати хуби техника қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат, мотори 1.8 қабурғаҳай. хуб, фақат бензин, коробкача мебошад, механика. 2009 сол, 50000 сомонӣ. марҳамат, мошинчаи варианти зур барои харид кардан ва ҳай кардани мошин бачаҳо азиз.
дӯстони азиз, мегзарем ба чорумин Старекси фурӯшӣ равонкардагӣ. Хундаи Старекс равон кардан ки дар ноҳияи Вахш қарор дорад. Одамое ки эҳтиёҷ ба Старекс дорен, соли 1999 20,000-ш мегам муомила дорад бача азиз. 20,000 муомила дорад. Дизелни ай. Ноҳияи Вахш. Утилизатсия дорад. Ҳуҷҷати солона бучидаги ай. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Савдо дар назди мошин, мошин дар ҳолати хуби техникӣ ай. Савдо мешавад 20,000 сум. Маромад занг зад аз умми канали мо муроҷиат карда метавонед бача азиз. Мисол Старексода эҳтиёҷ ба Старекс кадом дорен, любители Старексен, ина маромад ватсапшон ахирш 0043. Вақте занг зад мегӯянд ки мо аз канали Савдо тежи тамошо кардем. Худо хоҳад арзонтон мекунам бача азиз. Мошинча кам беш краска талабай не ки системаи моторуш соз, ҳолати нахаду. Занг зад дар чихтон чахчах кунем бача азиз. Лайкура гузорен, дар канал подписатсия кунен. Фикротона комментария кунен. Чизе ки дар кори дар таги комментария нависен. Худо хоҳад мо навор карда пешниҳодтон мекунем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки краскаи сиёҳ. 2000 сол, соли барориш. Шаҳри Ваҳдат 50,000 нархш. Бензин, газ, объёмиш 1.6 коробка, механика, диска, калпакҳои нав, фасон замонавӣ. хоб қисми дохили мошини тоза, краска ҳам тоза, без сарафина бача азиз. Газ плюс бензин, 2000 сол, дар шаҳри Ваҳдат, 1.6 механика. Мошинҷа дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ҳуҷҷат утил надорад мега. Кам тарак муомила дорад. Моториш 1.6 инжектор, гази евро 4 дорад плюс бензин плюс гази евро 4. 1.6 инжектор. Ина марама Astra ҳолати нахадуи чотка вариант барои харид кардан мошин бача азиз. дӯстон, мегзарем ба шашумин трактори фурӯшӣ. Трактори фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Трактори Yuto Da54. 105 қувваи асп дорад бардоразӣ ки солиш бошад 2023 соли барориш. Ҳуҷҷат дорад. Адрес ноҳияи Қубодиён, 168,000 сомон нархш, ки боз муомила дорад бача азиз. рақамҳои дастӣ рои экрани шумо. Ҳамаи ҷош заводскои ай худаш мебошад. балонош нав, нархаш 168,000 сом, боз арзон мешавад. Трактори солои нав пачка дӯстон барои ҳай кардан ва аз пушти корбори зиндаги дӯстони азиз. Маромад на фақат одамои серьёзнитон, одамое ки мисол тракторои состоянии соз, солои нав пачка дар коротон ай, занг зад чахчах карда бигиренш бача азиз. мегзарем ба ҳафтумин мошини фурӯшӣ бардор азиз. Opel Astra F ҳастае ки дар кузуфи хечбеки анаи краска дӯстон хадавои номерош бо зури ба 31 солиш 1999 дар душанбе қарор дорад. 40,000 сум нархш. Краска тоза, диска, калпакҳои фасон хушту, ҳолати нахаду, газ плюс бензин, объёмиш 1.6 коробка, механика. рақами ахириш 0101. ватсапшон аз умми канали мо занг занен. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. документҳои 1 сола, утилизатсия дорад. 2 та дари пеш электропакет, кондитсионер кор мекунад, ҳолати нахаду. Система музика соз, краска тоза. хулоса мошинча люкс бача азиз. 40,000 сум боз муомила дорад бардор азиз. маромад занг за пурсоншен. со лайкотонро гузорен, дар канал подписатсия кунен, далши навора тамошо кунен. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин мини трактори равонкардагӣ. мини трактори фурӯшӣ ҳастае ки солиш 2024 24 қувваи асп дорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. плуг дорад, плуг фреза мега, алафдаравак дорад. шаҳри Бохтар, 46,000 сум нархш, боз муомила дорад. рақамҳои ватсапшон ахириш 57 занг зад бо чахчахка бигиренш. 24 қувваи асп, солиш бошад 2024 сол. хоб дар шаҳри Бохтар, 46,000 сомон, ҳолати корида қарор дорад бардор азиз. маромад одамое ки ба мини трактор эҳтиёҷ дорен, ина маромад занг зад пурсоншон бардор азиз.
дӯстон мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi фурӯшӣ аст ки солаш 1996 мошин дар душанбе қарор дорад. 15000 сомон нархаш, бензини газобъёмаш 1.6 коробка механика. Телефоншо рӯи экрани шумо. Мошин ҳама ҷош 100%, коробка, мотор 100%, утилизация дорад, документ надорад. Муомила мешавад 15000 сом савдо дар болои капот. خب نکسی در دوشنبه 1996 وی بوز مرامت سون زنگ زد پسونش کوزوفش سیدان. دوستان میگذاریم بعد دهمین ماشین سوئدسکی فروشی. لادا واز 21 دای فروشی است که سالش 2002. ماشین در دوشنبه 9500 سوم نرخش، بنزینی خالی، ابیامش 1.6 коробкаш механика. واسه نرخش 4 تا 6 تا زنگ زدم معامله کنیم چیز 9500 سومونی. ماشینچه در حالت خوب قرار داره. موتور коробка ходовой 100%، 4 балон нав. ماشین عموما گاز دیدگی نیست، فقط بنزین قطعی گشتگی. ماشین خوبت нарушка кор дора, ҳуҷҷат утил надора бача азиз. Маромад на одамои серьёзни занг зад пурсоншен. Одамое ки мошини арзон дар кортонай, фақат серьёзниётон дар WhatsApp ахир 4 та 6 занг зад мошинчаро успет карда бигиринаш. دوستان میگذاریم با 11مین تویوتا کمری فروشی. تویوتا کمری فروشی است که 2005 سالی براریش. ماشینچه در دوشنبه قرار دارد. 59000 سومان، یک سوم کم 60000 سوم نرخش. بنزین گاز ابیامش 2.4 автоматикай، بنزین پلюс газ. موتورش کالونا یکی گاز ازون بچو. заправкаш میکنه هایکا میگردیم. السلام علیکم مردم. ماشین در حالت خوب قرار دارد. گاز بنزین خب کار میکنه. التماس بهوده زنگ نزنین، سریوزنی آدماتون زنگ زنین. 60000 میگه معامله میکنیم شه. 2005 سال کمری فروشی. دوستان عزیز مرامت نه در واتساپ اخیرش 1533 ده آدمایی که لوبیتل کمری هستن اینا بگیرنش. 60000 سومانی تویوتا کمری سروچ نکشدگی که سودا میشه. باز معامله داره بچه عزیز. 2.4 автомат گاز پلюс بنزین بردار عزیز. دوستان میگذاریم بعد 12مین استراجی فروشی. اوپل استراجی است که 2001 سال براریش. شهر بوستون چیکالف قرار داره. 56000 سومان استراجی در کوزیفی خچیبک، بنزین گاز ابیامش 1.6 коробка механика. السلام علیکم برادر. ماشینچه 100% میگه همه جاش کردگی سروشنا پول لازمه. زنگ زنید با معامله میکنیم، حالت ماشین میفهمونیم. وزیرش 56 تا کوزیف خچیبک استراجی 2001 سال 56000 سومانی. کراسکا هم تازه کای. اینا مرامتتون از نومی کانال سعودو تجه بعدیل پر مراجعت کرده میتونین. دوستان چی ماشینی که قبول کردیم، چی تکنیکا، چی تراکتور و کامباین، مینی تراکتور و ستارکس، خچیبک، سیدان، دوتی و دیگر رو همش نوارتون کردیم. دالچی برای رکلام مراجعت بکنین. خانه های، زمین های، ماشین های، کواردیر های در واتساپ روی کنین. رکلام کردن فروش میگذاریم. لایک رو اگذارین، در کانال پادپیسا سکنین. زنده و سربلند باشین.